ассалому алайкум дӯстони азиз, марҳамат ба влоги канали оилавии мо обуна шавед, дастгирӣ кунед. Влогҳои мо аз ватан, аз шаҳри Душанбе ба шумо пешниҳод карда мешаванд. Дар ин канали мо шумо метавонед ҳар гуна влогҳо аз ҳар гӯшаву канори ҷумҳурии Тоҷикистон ва боз ҳар тайёр кардани ҳар намуд хӯришҳову шириниҳо шумо метавонед тамошо кунед, ки аз маҳсулотҳои дастраси дар хона будагӣ тайёр мекунам. ва боз кам кам духтанам нишон медиҳам, ҳар намуд духтан ва ҳар гуна лайфхакҳо, ки умедворам ки барои шумо писанд меояд ва шумо ҳар як шумо канали моро дастгирӣ мекунед ва пешакӣ миннатдории худро ба ҳар як шумо мерасонам барои дастгирӣ кардаантон. ассалому алайкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳамин апаҷони мо гуфтан видео аз ватанай. хоҳиш мекунам ки дар омада видеоҳои ватани меҳрубонмона дастгирӣ кунен. силкаи каналаш дар якум комментария закрепино мешавад. ассалому алайкум ва роҳматуллоҳи ва баракатуҳ. тамошобинони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. имрӯз боқимондаи сливки безеб нашава гуфта барои кӯдако торти бисквитни тайёр кардастам. ба мо лозимай агар нагумам сӯраҳно ва комментариҳо мешаванд ки чӣ хел тайёр карден, чӣ рафт мегуфтен. барои ҳамиқа кӯтоҳакак ҳозир мефаҳмонам. барои ҳамиқадр скорс ки тез мондагим ки барои шуморам вақтона нагирам. тез тамошо кунен. 10 дона тухма ай зардиш ҷудо кардам, сафедиша бо 1 стакани калон. барое ки 10 дона тухм буд, дар лист мепазимаш. 1 стакани калон шакар кати бо миксер дар ҳамон скорост ки баландаш задам. баъдан зардиёша омехта кардам, ҳамаша якҷоя бо миксер хушрӯ карда лад задам. 10 дона тухм ки боша, 10 қошуқи калони пурпур орд дамо дар кор мешавад. 5 қошуқша андохтам, хушрӯ карда омехта кардам ва баъдан бо 5 қошуқи дигаша андохтам, хушрӯ карда омехта кардам. 1 та разрихитил и 1 та ванилини дигарам ҳамроҳ кардам. дар листи калон фольгара монда ҳамаи намивай ма андохтам, намихай мондам дар духовка. дар иҷа пухта гирифтам аллакай ман, дар иҷа боша кремша тайёр кардастам. чӣ хеле гуфтам, аммо боқимондаи сливки бисёр барбораи ҳамин сливки саволо шудан. ҳамин шаҳри новосибирскам ман ая занаки тоҷик шавҳаршон аки ҷои оптин меовардиянд, литраки пачкааки нестай. баъд вай занак даҳама мақсад вай мекунанд, мефурӯшанд. ман намедонам ӯ занака намешиносам, через як шиноси дигам гирифтам. баъд як аз дига нависта ки пирсен агар боша ман рафта гирам. ман занг зада пирсидам, гуфтанд дига намешава, агар ки бишава гуфтанд. баъд иди рамазон да, чӣ хеле ки мо шумо медонем аз пеш рамазонай. ҳамаи шуморо бо саршавии рамазон табрик мекунам. омади рамазон. барои дар ид гуфт бо мебиёранд, мақсад ва ё бениҳоят бисёр мебиёранд. агар ки нафурӯшанд безеб мешавад. ина мехай дар иҷа бигем ними 1 косаи калон қатӣ, 1 коса қатӣ сливки қатӣ, 1 торти калон тайёр мекунида. ба сливки яхча тоқа намешава ку бикунида, ҳатман дар дарунаш бигем згушёни молоко, сметана по желанию меандозӣ, ки сливки холӣ қатиам торт ба маза намебиёяда, питатсия намекуна коржико. барои ҳамиқа ман ҳама вақт ҳамада вариёнка маъқулаю вай сметана ҳама вақт ай ҳамиё вай мекунам, меандозам дар сливки. ина махай и барои ягон вай нест, фақат барои хӯрдани хидмон, барои оилаи хидмон бигем. ина мехай хай гуфтам ку чӣ хеле ки ҳамчен метонистагӣ мекунам. дар болош шоколад айтёрка гузарондум. баъд камакак амо кондитерский ваяко украшат мекунам, хали пошидам шарики. дар иҷа торта мондам якнима дар ҳамон болои столи кухниё. дар иҷа барои кӯдакора ош брида кардастам. кӯдакои ман бисёр ҳам хеле вая нағз мебинанд. ба савол додан ки чӣ ба шумо фақат хамирӣ мекунем, фарбеҳ намешен.
намедонам айрӯ чӣ бошам, на он қадар фарбеҳм бигӯм. Куртоҳом размерим 48-тай, лекин 50 мегирам ки хе партофтаи ҳам фигура маълум набоша. Дар асл размерим 48-тай. Барои одамое ки желанияшон боша ки ман чӣ хеле размери чанд мепӯшам, саволо шудагӣ бида. Шумо чанд килоен, чӣ хеле размерро мепӯшен? Инам хеле оши брида кардестам. И мошинкам ҳами аппаратак ман ай Тоҷикистон овардагиам. Дар ҳами ҷа мефурӯшанаш. Дута зулачаи майдача гирифтам. Инам хеле 3 бор тинакш мекунам дар иҷа аввал. Ҳамун размер дора майда калон, мақсад чӣ хеле ки чанд қай хоҳӣ ҳамон қад. Баъд дар иҷа майда дора калони калон аст. Ман борики шуда бигем бридестам. ҳозир ҳама акша хушрӯвак мебурам, ба хушрӯ даста мезанам. Зербак ма тайёр карда шудагиама. Кӯдако хушрӯ намехӯранд, нахӯту лӯбира бе нахӯту лӯбиш кардам. Просто ҳамихе гӯшту пиёзу сабзию картошкара бирён карда камакак болгарам хеле нокатӣ обша андохтам. Баъд вай кардам. Ҳами оши бридама бигем ки андохта меандозума, сраза мебардорам ки бихӯранд. Мақсад беста безеб мешава. Айни обед тайёзи мода тез тайёр кардестам. Саҳар кати торт ма бигем тайёр кардам. Хеле вақта гирифт. Дар ҳами саҳар то бега дар ҳами кухнии рост бигем барои ҳами кӯдакора меҳнат карда ячи мепазӣ ки бихӯранд хушрӯ карда. Инам хе бе ҳар чанд қай бифурад 7 метрай 10 метрай дарозиша мақсад и аппаратак брида метия. Тайёр шуда иҷа ма андохта гирифтем. Тамошобинони азиз, торти моро мегем як 3 соат истод. 3 соат истод торти моро мегем ки ма торта кардам бо хела истодам. Баъдан авқот ма шурӯъ карда будам. ҳозир ма дар шумо брида нишон медиҳам ки чӣ хел омад и торти мо. Бениҳоят мулоима ки ба маззаи хушрӯъ омад. Дар иҷа Фотимаҷон ки бениҳоят овозош баланд буд. Озвучка карда хе гап задестам ки бе овоз. Торт дар ҳақиқат торти ба маззаи хушрӯъ омад. ҳатман тавсия метиҳам ки шумоям тайёр кунед. сливкиёи магазин медонам қағавз намешаванд, хай бо ҳастай процентое ки баландай ҳамон қиматош инамихе ҳамон қиматош ба фикрам ғавз мешаванд. 10% ма гирифтам чанд бор ғавз нашуд. Инам тамошобинони азиз, ҳозир дар иҷа яктаги кусок барои кӯдакора торт брида мемонам. Баъдан торта як нима мекунам. мо якҷоя обед мекунам. раҳмат барои дастгириётон. беҳад миннат дорам. шахсоне ки видеоҳои моро тамошо мекунанд, ман бениҳоят хуб медонам ки просмотрро бисёраи подписчико каманд. ҳамон шахсоне ки подписатсия кардагӣ нестен, хоҳиш мекунам аз шумо ҳечи намерава, як подписатсия мерава. лекин барои подписатсия кардаги шумо бо бениҳоят мо шод мешавем. ҳам подписатсияро бидиқен то рангаш дигаргун шудана ки моро ҳам 3000 шавем бо дастгирии шумо. албатта мо бе шумо мақсад видеои моро ки шумо тамошо накунед, мо видеорам карда наметонем. ҳозираштам мо ай канал бигем ягом сум кор накардем. ҳамин рекламаое ки ман мекунам, ягом рублаг амиё кор мекунам. хоҳиш мекунам ки ҳамин рекламаое ки дар видеоҳои мо реклама карда мешава, каналое ки реклама карда мешава, ҳатман омада подписатсия кунен, айноми канали мо салом расонен. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша барои дастгириётон. чӣ мушкилие ки доре худованд худаш осон куна. инам тамошобинони азиз, кадоми хурдеста боша иштиёи таом ба мо низ ҳамчунин.
ассалому алейкум дӯстони азиз. Ин рӯзи дигар аст. Шавҳарам телефон кардан ки омадаистам. Кором ки бениҳоят бисёр буд. Амҷам хе хамшурбо андохтам. Хомшурборо шавҳарам дӯст медоранд. Ҳар вақте ки биёянд мегӯянд ҳатман хомшурбо тайёр кун. Барои қадар ҷо хомшурборо андохтам, ҷӯшида истод. Да иҷа боша мо барои Фотимаҷона памперс, майдачайдаи химиям ҳамаш тамом шудагӣ буд. Шавҳарам гуфт ки биё шумо бурда харам, барое ки пакош намози ҷумъа буд. Намози ҷумъа мерафтам. Барои қа мо дар иҷа рафтаистем бигем районмон. Хостам камтар раҳҳомона барои шумо шинос кунам. Ана и заминое ки мебинен, и ҳамаш заминои гандимай. Дар иҷа ҳама киштукори гандимӣ мешавад. Бениҳоят зебо мешавад дар тобистон. Манзараҳои бигем хушрӯ мешавад. Нами лавлавакҳои раҳда бениҳоят гулӯи калони хушрӯ мерӯяд. Ҳатман шумода нишон метиҳам. Дар иҷа мо аллакай расидем. Вақти саршавии район монда анам хали хонаҳояй. Баъдан инам хали домои хай кӯҳнаҳай, барое ки хайҷа қишлоқай. Ҳозир сохтаистиян домои нав, не ки дар иҷа фикрам хонаҳо арзонай. Дар иҷа хонаҳош бениҳоят арзонай. Дар иҷа Фотимаҷони махо вай дар дурани мошин вақти абед буд. Абеда кардему ба биромадем, бигем хомшурбоя хӯрда ба биромадем. Барфомон хеле бинед чӣ хел заминако метова, об шидиян, хушрӯ шидиян. Районмон бо нисбат ба қишлоқи мо гармтаракай. Дар иҷа барфҳоро бинем причӯрк, барфҳои пури чӯрк. Дар иҷа магазини Магнит мороженик харидро омад. Шавҳарам инам хали мороженикмон харид. Мо мороженик хӯрда шиштем дар дурани вай мошин. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Имрӯз рӯзи дигаре, бигем рӯзи саиди ҷумъа. Рӯзи саиди ҷумъаро ба ҳар яки шумо муборакбод мегӯям. худованд дар ин рӯз бигем гуноҳҳои ҳар яки моро мебахша. Як ҳафтаи накардагимона дар дуо боша дӯстони азиз. Ҳатман сураи каҳфа дар ҳамин рӯз мо мехонем. Ба шумоям тавсия метиҳам. Дар иҷа саҳар кати намха гӯспандома каҳ кардам. Бигем шавҳарма намози ҷумъа гусел кардем. Бузичаакҳоро камтар гуфтам дар шумо нишон тиҳам. Ҳамон бузичаакҳои майдаҳакай хеле шохакашон калонаки хушрӯвак шидиян. иҷа бигӯм ки ҳам майваи калонуда эм додагиям. Ё эма уқа хушуну мехӯранд, шир мемаканд. Ана ё эм хӯрдаистиян нимуша, ними дигарш бигем вай алаф хӯрдаистиян. Ина меха дӯстони азиз. тамошобинони азиз, агар дар ёд дошта боше, ҳангоме ки як бор самбуса кардам 3 тар зиёдӣ кардагӣ буд. Як бор дига кардам, барои ҳамсоём омадан 4 тар зиёдӣ кардагӣ буд. Хулоса 4-3 ҳафта дар маразелник буд. Инами рӯзи ҷумъа бигем ака рӯзи саиди ҷумъа хостам ки камакак самбуса кунам. Шавҳарам намози ҷумъа рафтагиян. Кати кӯдако шида як абед кунем. Када мехӯрдаиста боша иштиёи таом ба мо низ ҳамчунин. Ҳозир бигем ки бениҳоят ҷӯшаи нав гирифтам. Лекин самбусаҳои резонаки хушрӯ омадагиян. Фотима як бор омад гуфт якта гирем ки дасташ сух рафт. Дар ҳаминҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам. Влоги имрӯзаро ба анҷом мерасонам. То видеоҳои оянда, худо нигаҳбонатон. худтона эҳтиёт кунед тамошобинони азиз. саломатитона ва фарзандотона. Чӣ хеле ки мегӯянд, берегите себя и своих близких. Ҳаматонда хай.